аслан ба кадом намуди дарахтон таъсири хунукӣ мерасад? инро мо дар анами мавзӯе ки имрӯз баррасӣ мекунем пешниҳоди шумо мекунем ва ҳамчунин якчанд маслиҳатҳо бобати оне ки дарахтони шумо аз ҳосил намонад ва чӣ бояд кард ки дарахт зуд аз хоби зимистонаи худ бедор нашавад. дарахтони бодом ва зардолу зуд аз хоби зимистона бедор мешаванд. Тоҷибой Бойматов, номзади илмҳои кишоварзӣ дар соҳаи боғпарварӣ, гуфт ки одатан моҳи феврал ҳарорати ҳаво гарм шуда сабаби аз хоб бедор шудани дарахтони ҳосилхез мешавад. Аммо соли равон моҳи феврал сард гаштаву ҳарорати ҳаво дар ҳоли тағйирёбист. ӯ афзуд ки дарахти бодом зуд бедоршаванда буда дар хунукии то 2.5-3 дараҷа сардӣ 60% ҳосили дарахт ва ҳангоми муғҷа бастан ё гул кардан дар сардии 1.5-2 дараҷа аз ҳосил боз мемонад. ҳозир ду намуда гуфтагим, якумаш ҳамин бодом ки ин моҳи феврал ба уже сар мекунанд гул карданаша уже бедор ҳамин дар шароити кӯҳистон ба инқа вай не вай хунукиҳо дошта меистанд, лекин дар дуруни шаҳр гарда атрофи шаҳр ба вай бодомҳо ҳастанд ки уже бедор шудагӣ. баъди бедор шудан вай хоҳед нахоҳед ҳамин хунукӣ таъсир мекунад. лекин мана ин динанги таъсири хунукӣ то -4 градуси шабона шуд, ин дури дароз таъсири бисёр намерасонад. агар дури дароз шавад, агар 10-12 соат хунукӣ шавад, агар таъсири ҳамин муғҷаҳо расонданаш мумкин. ҳозир мо ҳамту ҷанбаст гӯем, агар кам бошадам 10 мумкин 12% ҳамин бедоршудагии дарахтҳои бодом мумкин осиб дидагӣ бошад. сипас мутахассиси соҳаи кишоварзӣ Тоҷибой Бойматов барои дар сардиҳо аз ҳосил намондани дарахтони ҳосилдеҳ маслиҳатҳои муфид дода гуфт ки деҳқонон бояд ҳангоми гарм шудани ҳаво барои бедор нашудани дарахтон бояд яхоб монанд. ина дар лаборатория дида биромадан дар кор мо ҳамин хел ваёмо ҳаст, ташқишмо ҳаст ҳамин коллеҷанда шохҳои бурида мемонем, бурида дуруни об мемонем ки баъди 3 рӯз маълум мешавад. агар ҳамин муғҷаҳо сиёҳ шудагӣ бошанд, агар ина ҳар як кас карданашон мумкин, ҳамин боғбоно карданашон мумкин, ҳамин шохи ҳосилдеҳ мебуранд, банка ва об монда ҳамин дурунаш мемонанд, фақат хонаи гармаш дуруст шуданаш дар кор 24-25 градус шуданаш дар кор. мобайни 3 рӯз ба муғҷаҳо агар мурдагӣ бошад сиёҳ мешавад, агар зинда бошад, агар вай бедор шудан бо давом медиҳад. барои ҳамина пешгирӣ кардан чӣ кор кардан лозим? Якумаш ҳамин хунукии боз доштан ва бедор шудани муғҷаи боз доштан, мо таги ҳар як дарахт ба об кушодаman дар кор. баъди вай барои бақувват кардан ҳар як бехи дарахт ба агар 5 сола изофа бошад, агар 15-20 кило пории сӯхтагӣ партофонам дар кор. агар ҳамин гирди атрофа агар барф бошад буд, барф кати атрофша барф кати гӯр кардан монем буд, вай ҳамин решаи бедор кардан намемонду, худи вайам боз меистод, ҳамин муғҷаҳои ҳосилдиҳанда меистод. пасту баланд шудани ҳарорати ҳаво ба дарахтони мевадиҳанда таъсир мерасонад. хунукии ҳаво ба мухча ва навдаҳои нави дарахт низ бетаъсир намемонад. ин ҳолат барои афзоиши навдаҳои нав монеа эҷод карданаш мумкин. чӣ мегӯяд ҳамин агар шабонарӯз хунук шавад, рӯз ва гарм шавад, агар ин таъсир растениба мерасонад, хоҳед нахоҳед мерасонад. агар ҳамин вақти нашуномо бошад буд ва ҳамин гулоша баргоша мерехт, чунки таъсири ҳамин паст шудани баланд шудани ҳаво, оби ҳаво ба акун ҳозиранги таъсираш дар оянда таъсир карданаш мумкин, яъне муғҷаҳо таъсир карданаш мумкин, ҳамин навдаҳои нав пайдо шудагиша таъсир карданаш мумкин. лекин иқа бадвоҳима не ҳамту вай гирем агар як рӯзба то -4 градус 5 градус бошаду дуюм рӯзба 10 градус 15 градус гарм шавад, агар ин таъсири на он қадар зарараш ҳаст барои растениба. Тоҷибой Бойматов, мудири кафедраи технологияи инноватсионӣ ва ташкили хизматрасонии коллеҷи техникии шаҳри Хуҷанд зимни суҳбат иброз дошт ки байни мардум гуфторе ҳаст ки онҳо мегӯянд ҳосили фаровон додани дарахтони мевадиҳанда аз оғози сол маълум аст, яъне имсол соли ин мева ё он мева аст, мегӯянд онҳо. То куҷо ин андешаҳо ба ҳақиқат рост меояд? ин чиз бисёртар себ дида мешавад. Себанда солбар гуфтаги гап аст. ҳамин якбора себи ҳамин ҳосили бисёр меандозанд, соли оянда тайёр карда наметавонад барои муғҷаҳо ҳосилдиҳанда. дуюм солба ҳосил ҳамин хел ҳолат шуд. 2018 ҳосили бисёр шуд, 2019 ба ҳосил кам шуд. Бозор ба себ то 10 сомон 15 сомон биромад.
ин шумо худтон дида истодид ана ҳамин хел чизҳо ин на балки таъсири хунукӣ ин просто ҳамин нафаҳмидани деҳқоно ки ина бояд ки мо агар серҳосил мешудаги сол бошад агар дарахтҳои буридан нағз бурдан шохҳои нағз монданома дар кор шохҳои кам карданома дар кор беғайр аз ин дар вақти гул мо бояд ки ҳамин шохҳоша зада резондан дар кор гула агар ин нашавад вақти мева калон шуда истингида меваи майдаша чинда партофтана дар кор чунки ҳама чиза реша боло ба озиқа гирифта дода наметонад таъмин карда наметонад агар таъмин кунадам майда мешавад меваш лекин соли оянда мева намекунад. дарахтон эҳтиёҷ ба нигоҳубини инсон доранд. Барои он ки ҳосили дилхоҳ ба даст ояд, бояд ғамхорӣ зоҳир намуда заҳмат кашид, гуфт мутахассиси соҳа Тоҷибой Бойматов. Гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов, Хабар.